دوستان، شرکت داروهای گیاهی داروهای оригинал و تورانی تازه‌ра ба шумо тавсия медиҳем. Экумени паста барои простатит ва мардонагиро ба қувват кардан. Самиуванд барои бузбалашави весгирӣ ай 12 то 15 килоро вес медиҳад. Миноксидил барои мӯи сарваришро ҳафз кардан ва баровардан. Пигменто барои касалии пӯст ва бемории пес. Крем френк барои муҳлати намхӯбагиро тӯлонӣ кардан ай 20 то 45 дақиқаро. Фатзор барои харобшавӣ ай 8 то 12 килоро хароб мекунад. ва ҳамчунин доруҳои кирм барои кӯдакон ва одамои калон. метавонед бо боварӣ аз ширкати доруҳои гиёҳӣ доруҳои худотонро заказ кунед. доставка ба тамом шаҳрҳои Россия ҳаст ва ҳамчунин агар Москва бошад ба тамом метро доставкаш бепул аст. марҳамат. ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд шумо ва наздикони шуморо дар паноҳаш нигаҳ медорад. албатта бешак аҳли ҳидоят аз худованд аст. худованд ҳар касеро хост дар кадом ҳолат, дар кадом сину сол ва кадом миллат намуданаш фарқе надорад. бо як мӯъҷизаи худ ҳидояташ мекунад. агар ки дар тақдири илоҳӣ ана ҳамон инсон мушрик будан, ҷоҳил будан абадият бошад, то рӯзи қиёмат ӯ ҷоҳил мемонад. ҳамин тавр як бародари мусалмонамон аз шаҳрванди Корея ки чунин нақл мекунад. ҳангоми заминларзаи шадид аз ҷумҳурии Корея ба ҷумҳурии Туркия барои кӯмак кардан рафтем. ҳар боре ки кӯмак мекардем, ҳар мӯъҷизаҳои худовандро медидам. танҳо як калима мегуфтанд мусалмонҳо ки аллоҳу акбар. вақте ин такбирро зиёд мекарданд, мо дар аввалин шуниданамон ба тарс афтода будем. чун ҳар кӯдакеро, ҳар занеро, ҳар ҷавонеро аз таги сангпораҳо бетонҳо зиндаву саломат мебаровардем, ҳатто ки барои мо ҳамин ҳам ибрат нашуд. тасаввур намекардем. мегуфтем ки ҳама ҳамеша ҳамин аст. аз инсонҳое ки бо як сабаби ночиз ҷони худро аз даст доданд. аммо ин ҷумла, ин калима дар гӯши ман чунон нишаст ки ҳар боре сухан мегӯям, аввалин калимаам буд алҳамдулиллоҳ. ҳамин тавр рӯзе ҳангоми наҷот додан як тифлаки 20 рӯзаеро аз таги сангпораҳо бетонҳои майдашуда зиндаву саломат баровардем. кӯдак зиндаву саломат буд, ҳатто ки гирья намекард. гуфтам аз ин дида мӯъҷизаи зиёд набояд бошад ва тасмим гирифтам баъд аз кор ҳатман имон меораму мусалмон мешавам. ва ҳамон шахсият мегӯяд ки акнун ман мусалмон ҳастам. толи 6 моҳ мешавад ман мусалмон ҳастам. аммо сабаби мусалмон шудани ман аввалу охир худованд аст. баъдан ҳамон тифлаке ки мо аз таги сангпораҳо бетонҳо зиндаву саломат баровардем. он худованде ки як тифлаки бегуноҳу 20 рӯзаро аз таги сангпораҳо бетонҳои майдашуда падару модар ҳалок шуданд, аммо ин зинда монд, зиндаву саломат бароварду. чаро манро ҳидоят карда натавонад? гуфта нақл мекунад ҳамон марди шаҳрванди Корея, имрӯз бо номи Абдураҳмон машҳур аст.